бинобар иттилои дафтари матбуоти раис ҷумҳури ӯзбекистон, Владимир Путин аз тадбирҳои қатъии ҳукумати Ӯзбекистон барои ба эътидол овардани вазъ дар Қарақалпоқистон пуштибонӣ кардааст. ин дар ҷараёни гуфтугӯи телефонии Шавкат Мирзиёев ва Владимир Путин ки рӯзи 5 июл сурат гирифта буд, рух дод. Қаблан рӯзи 4 июл раис ҷумҳури Ӯзбекистон бо сарони давлатҳои Тоҷикистон, Қазоқистон ва Қирғизистон гуфтугӯи телефонӣ анҷом дод. ҳамаи онҳо ҷонибдории комили худро аз иқдомоти қатъии мақомоти Ӯзбекистон дар таъмини субот дар кишвар изҳор доштанд. хабар медиҳад сомонаи президенти Ӯзбекистон. Туркманистон низ аз амалкардаи режими Ӯзбекистон пуштибонӣ кард. рӯзи 5 июл вазорати умури хориҷаи Туркманистон паёми мувофиқ нашр кард. ҷониби Туркманистон аз иқдомоти саривақтӣ ва қатъии раҳбарияти Ӯзбекистон барои таъмини амният ва сулҳи аҳолӣ ҷиҳати ҳифзи сохти конститутсионӣ ва тартиботи ҳуқуқӣ дар кишвар ҷонибдорӣ мекунад. зимни саркӯб кардани эътирозҳо дар робита ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба сарқонуни Ӯзбекистон ки аз маҳрум сохтани мақоми мухторияти Қарақалпоқистонро низ пешбинӣ мекунад, танҳо тибқи маълумоти расмӣ 18 нафар, 4 кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва 14 нафар аҳолии осоишта кушта шуда, зиёда аз 250 нафар ҷароҳат бардоштанд, зиёда аз 500 нафар боздошт шуданд. як қисми боздоштшудагон аз Қарақалпоқистон ба вилоятҳои дигари Ӯзбекистон интиқол карда шуданд. ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, шумораи воқеи қурбониён шояд бештар бошад. Толпы бандитствующих элементов избивают военнослужащих. ёдрас мекунем ки тазоҳуроти эътирозӣ дар аввали соли ҷорӣ дар ҷануби Қазоқистон ва моҳи май дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон ҳамин тавр саркӯб шуда буд.